баъзе занҳо аз шавҳарашон шикоят мекунанд, меган бадахлоқай, гандагапай, мезана, бевабозай, як сари аз ин гапҳо. он лаҳза ба эҳсосот дода мешаванду доду бедод мекунанд ва талоқи худшона талаб мекунанд. фикр ҳам намекунанд ки оқибаташ чӣ мешава, вале танҳо баъди талоқ гирифтан мефаҳманд ки як тика ноне ки дар суфраи ҳамун шавҳари бадахлоқу бадзабонаш мехӯрд 100 бор шараф дора аз он нони пурминнате ки сари суфраи хонаводаш мехӯра. ира ҳар касе ҳам намефаҳма, танҳо ҳамун занҳое мефаҳманд ки аллакай талоқшона гирифтану дар хонаи падару модар зери таънаву маломати наздикон истироҳат доранд. воқеан таънаву маломати наздикон хеле талху сангин аст. хуб фикр кунед хоҳарои азиз, шавҳаротуна ба ҳамин осонӣ аз даст натие.